by way of Chechnya, Russia, ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом, яъне бегоҳи 26 октябр дар Абу-Даби турнири калони деринтизор UFC 308 баргузор мегардад, ки дар он мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст ва дар ин навор мо ба шумо мегӯем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кораи худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, аллакай ин бегоҳ турнири UFC 308 баргузор мегардад, ки дар он 13 муҳориба мегузарад. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук 66 кг байни чемпион Илия Топурия ва Довталаб Макс Холлуэй мешавад ва ин муҳориба метавонад ки беҳтарин муҳорибаи сол шавад. Дуюм муҳорибаи турнир бошад муҳориба дар вазни миёна 84 кг байни чемпиони пешина Роберт Уитакер ва ҷангвари бебохт Ҳамзат Чимаев мешавад ва ғолиби ин муҳориба бо эҳтимоли калон довталаб барои камарбанд шуда метавонад. Сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад боз як муҳорибаи довталабии дигар, аммо дар вазни ним вазнин 93 кг байни Магомед Анкалаев ва Александр Ракич мешавад, ки аз рӯи суханони мутахассисон ин муҳориба то қарори доварон намеравад. Чорум муҳорибаи карди асосӣ боз муҳориба дар вазни ним сабук байни ҷангвари бебохт Лерон Мёрфи ва ҷангвари дурахшон Ден Иге мешавад. Панҷум муҳорибаи карди асосӣ бошад муҳориба дар вазни миёна 84 кг байни ду зарбазани дурахшон Шара Булет ва Армен Петросян мешавад. Ана дар карди пешакӣ бошад чунин ҷангварон ба монанди Рафаэл дос Санос, Ҷефф Нил, Матеуш Ребецкий, Оралбой Мактибек, Абусупиян, Башарат Нурдиев, Фахриддинов баромад мекунанд. Умуман дӯстон, дар турнири UFC 308 аз аввал то ба охир беҳтарин муҳорибаҳо мегузаранд. Турнир ҳамин бегоҳ аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун бошад дӯстон мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. Мо дар телеграм-канали худ Паҳлавон TJ ҳамаи ссилкаҳои даркориро мисли ҳамавақта пешкаши шумо мекунем, ки шумо ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Илова бар ин, дарҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мемонем ва касоне ки кор доштанд ва пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд, метавонед дар дилхоҳ вақт даромада муҳорибаҳои пурраро тамошо кунед. Ссилкаи телеграм-канали мо Паҳлавон TJ дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар телеграм-канали мо қариб 90 000 одам обуна шудагӣ аст ва шумо низ худи ҳозир даромада обуна шавед ва ин турнирро тамошо кунед. Мо бошад бо шумо дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.